Салом алейкум, дӯстону бардорони азиз. Ин акай Орзу боша, МСК юрист бо тахаллусе ки яъне проблемаҳои мардума ҳал мекунанд, ҳар инсоне ки мушкилиҳоте дар документҳо дошта бошанд. Ба он хотир, дӯстони азиз, барои билетхарӣ ва билетфурӯшӣ ва барои яъне страховкаи мошин метавонед ки муроҷиат кунем ба акаи Орзу МСК. Рақамҳош дар рӯи экран. Агар билети арзон мехоҳем, онлайн яъне ба шумо равон бикунанд, метавонед ки рақамҳое ки 0909 охирша мебинед, метавонед ки занг бизанед. Дохили шаҳри Москва яъне доранд офисҳо ва метавонед ки ба рақамҳо занг бизанед, ба воситаи электронӣ почта ба шумо равон мекунанд. Ва дохили Русия, яъне ба тамоми шаҳрҳои Россия метавонед ки чипта харидорӣ кунед, яъне билет бихаред, ба ҳамаи шаҳрҳои Россия биред. Ва хориҷ аз кишвар, яъне хориҷи Россия, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва дигар шаҳрҳо, Арабистон, Дубай ва Кувейт, Иморот ва Баҳрайн, Ҷазира ва дигар Европа, Америка, ҷое ки бихоҳед, иншоалло ки барои шумо билет яъне метавонанд ки дастрас кунанд ба нархи арзон, доступные цены. Можете, иншаллах, обратиться к нашему брату, это наш земляк. Тоҷикистон ба пеш! Зинда бошӣ, қори Салоҳ, зинда бошӣ, раҳмат калом. Суолое ки юридически боша, кадом ки мехоҳем ки бибинем ки чӣ гуна яъне тиёр кардан дар кор патентҳо ва чӣ хел оформить кардан дар кор, оё патентҳои шумо насӯхта бошанд, метавонед ки занг бизанед. Ё ин ки пропискатон гузаштааст, ё ин ки пропискатон мондааст, патентон сӯхтааст, чӣ кор кардан дар кор, метавонед ки иншоалло ки занг бизанед, пурсон кунед, ҳамааш иншоалло информатсия барои шумо дода мешавад. Фи амониллоҳ, ассалому алайкум.